интихоби ранг ва мато барои худойназар Ҷабборов бисёр муҳим аст. Сафеду сиёҳ ва ками ранги сурхро барои болишу курпаи қуроқӣ интихоб мекунад. Агар мато пахтагӣ ё бахмал бошад, қуроқӣ зеботар мешавад. худойназар Ҷабборови 55 сола 31 сол боз ба қуроқдозӣ машғул аст. Матое ки аз латтаву порчаҳои хурду реза офарида мешавад. гирдишта қуроқ монда болиш кардате мега. Ҳамин гулдузира миёра худшон кида дар коре миёра ҳамин гулдузида гирдишта ҳамин қуроқ мемоним болиш карда тайёр карда метавонем. муштарионаш бештар курпаву болишт ва курпачаи қуроқиро барои навхонадорон фармоиш медиҳанд. худойназар Ҷабборов ягона қуроқдӯз дар ноҳияи Қубодиён аст. ҳунаре ки занон бештар ба он шуғл меварзанд. барои ин ҳунараш ҳеҷ гоҳ таъна нашунидааст ва баръакс аз дузандагони номдор аст. ягон кас соли ягон чи гуфта ҳамаш раҳмат мега. хизматша кардаги ҳама қишлоқи одам. ман фахр мекунам ки ақиби ҳамин мошина ҳамин ман рӯзгор ма чӣ карда истам. бештари муштарионаш занон ҳастанд ва гоҳо мардон низ муроҷиат мекунанд. болишту курпаи қуроқро занон фармоиш медиҳанд, вале ин ҳамдиҳаи худойназар Ҷабборов барои худаш яктаӣ ё ҷелак фармоиш медиҳад. худойназар ман майдаиш медонам, ана ҳама одам меяд закас мекунад. барои чи закас мекунад? ҳамин кориш маъқуле меояд ҳаминҷа. ман омадам ҳамин корак чӣ кунад? маъқуле манда кориш. маторо барои дузандагӣ аз душанбе харида меорад. матое ки дар сурати шустан ҳам рангаш намеравад. гоҳо матоҳоеро ройгон мегирад, на барои дузандагӣ, барои осорхонаи хусусияш. инуро ҳар ҷо гирифтим, инуро ҳамаша. ман ин дутаям ҳозир алоқадаги ман бате гуфтам инуро. мана ино ҳамаша оча мондаги ино. дар осорхонаи худойназар Ҷабборов на танҳо либосу матоҳои қадима, балки хуму кӯзаҳо низ ҳаст, ки аз аҷдодонашон мондаанд ва ё баъзеро аз хонаҳои мардум ҷамъ овардааст.